салом дӯстон, ба шумо навори қаблан умдасухтаи мо яъне суҳбат бо бозингарон писанд омада буд. Мо ба хулосае омадем ки ин рубрикаро давом диҳем. Имрӯз дар навори мо Левандовски, Нойер ва Обамянг иштирок мекунанд ва мо мебинем ки онҳо чиро бештар дӯст медоранд. Ба роҳат чинеду тамошо кунед. Шурӯъ мекунем. Хуб, аввал аз Левандовски оғоз мекунем. Зарба бо сар ё дар ҳаво? Дар ҳаво. NBA ё NFL? NBA. Марадона ё Пеле? Марадона. Интихоби ҷолиб, питса ё паста? Паста. Апл ё серия А? Ҳардуяш. Роберт ё Рибери? Бисёр мушкил, ман ҳардуяшро дӯст медорам, вале бо Рибери дӯстони наздикем. Мо туро дар ҳолати душвор мондем. TikTok ё YouTube? TikTok. Варзишгоҳи Бавария ё Борусия? Бавария. Хэмилтон ё Ферстаппен? Ферстаппен. Мо боз чанд савол дорем. Надал ё Федерер? Надал. Гвардиола ё Клоп? Ҳардуяш, танҳо ҳардуяш. Премьер-лигаи Англия бо бозиҳои ҷолибаш дар дили мо ҷо гирифтааст. Имсол дастаҳои абарқудрати Англия дар давраҳои аввал начандон муваффақанд. МЮ дар ҷои охирини ҷадвал ҷойгир аст ва ин ҳафта санҷиши қинеи онҳоро мунтазир аст. 22 июл дар дили шаб Манчестер Юнайтед Ливерпул. Ҳамаро ба тамошои бозии ҷолиб даъват мекунем. Барои боз ҳам шавқувар шудани ин бозӣ дӯстони мо аз 1x ба он коэффициентҳои баланд пешниҳод мекунанд. Дар менюи асосии барнома ба аксии даромадааст. Дар сафка без риска ба ғалаба ё мусовии дилхуд даста то $10 яъне 101 сомони нотарсида ставка кунед ва дар ҳоли сӯхтани чек маблағ ба ҳисобатон бармегардад. Барои ин ба лични кабинет ворид шуда участие в аксияхро аз назар гузаронед ва боварӣ ҳосил кунед ки бонус на спорт фаъол бошад. Силкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. Акнун Нойерро савол медиҳем. Лижаронӣ ё теннис? Лижаронӣ. Федерер ё Порес Бекер? Бекер. Баскетбол ё голф? Баскетбол. Наҳорӣ ё хӯроки шом? Хӯроки шом. Хӯроки олмонӣ ё итолиёвӣ? Итолиёвӣ. Берлин ё Франкфурт? Берлин. Майами ё Лос-Анҷелес? Лос-Анҷелес. Сейви пеналти ё 1-1 баромадан? Ҳардуяш. Майкл Фассбендер ё Ди Каприо? Фассбендер. Дирк Новицки ё Леброн Джеймс? Новицки. Юту ё Битлз? Майлаш, ман ютуро мегирам. Фаронса ё Италия? Италия. Пойафзоли нави ороиши мӯй? Пойафзол. Уэмбли ё Стад де Франс? Уэмбли. Мюллер ё Бекенбауэр? Бекенбауэр. ҷоми ҷаҳон ё Лигаи чемпионҳо? Лигаи чемпионҳо. Месси ё Роналдо? Месси. Леман ё Оливер Кан? Леман. Навори моро суҳбат бо Обамянг хотима мебахшад. Саг ё гурба? Саг. NBA ё NFL? NBA. Панир ё шоколад? Шоколад. Клоп ё Гвардиола? Клоп. Мусиқӣ ё кино? Мусиқӣ. Роналдиньо ё Ривалдо? Роналдиньо. Твиттер ё Инста? Инста. Чёрная пантера ё Человек-паук? Пантера. Надал ё Федерер? Надал. Пойафзоли нави ороиши мӯй? Ороиши мӯй. Марадона ё Пеле? Пеле. Клюверт ё Этоо? Этоо. Бо сар задан ё дар ҳаво? Дар ҳаво. Хэмилтон ё Ферстаппен? Хэмилтон. Лондон ё Барселона? Барселона. Мбаппе ё Анри? Анри. Гол ё ассист? Гол. Дрейк ё Кламар? Дрейк. Пляж ё бассейн? Бассейн. Вингер ё Мауриньо? Вингер. Наҳорӣ ё хӯроки шом? Наҳорӣ. Кейн ё Бензема? Бензема. Стадиони Арсенал ё Барса? Камп Nou? Месси ё Роналдо? Месси. Тоттенхэм ё Реал? Реал. Дӯстон, ба ҳамин навори мо ба анҷом мерасад. Пайгири мо бимонед ва наворҳои ҷолибро тамошо кунед.